ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатеҷе, мардими ютуб, мардими сарбаланди тоҷик ҳама каса созен. Имрӯз 15 феврали соли 2025 рости ҳар як хонаҳои роӣ кардан, фақат шумо тамошо кунен, дам бигирен. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед. наворои баъдина дар ютуб, тикток, инстаграм реклама мекунем. ҳаракат мекунем ки ҳамин тезда савдо карда битем без посредник. ирӯза наворда рости як 12 ёки 13 хона ҳастай. ҳамаша баъри шумо пешниҳод мекунем. адресҳои ҳар як хонара бо диққат гӯш кунем ки ҳамин Хонатеҷе чӣ мегӯяд. баъд ҳамон хонаҳое ки маъқултон мешавад худошона занг занед дӯстон. таги нархҳошонда ҳамин номерои соҳибхонаҳоро монда мешавад. худошона занг занед. ана якта лайк монена ҳамин канали баъда подписатсия кунен. ман навора сар мекунам. яка мега ассалому алайкум. мода аз дохили шаҳри Душанбе квартира то 30-35 метри квадратӣ дар корай. ремонтдор или без ремонт мегирем. кадомитон дорен? рақамҳои WhatsApp +7 926 152 57 64. ҳама одамои доштагӣ занг занен. ремонт дора, беремонтай. ҳамин 30-35 метри квадрат боша агар шидак мегака. ин хеле шансоам аз канали мо ёфта мешавад дӯстон. кадомидам хеле эълон дар корай дар WhatsApp нависен, эълон мекунем, кадоми дора занг мезанам. ана аки якмин хонаи фурӯширо тамошо кунем. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки дар шаҳри Ҳисор. ин хона дар шаҳраки Шарораҳай, маҳаллаи Ислом Эшоново. дорои 4 ҳуҷра ва дорои масоҳати 14 сотиқ замин ки бо нархи 700,000 сомон фурӯхта мешавад. об дора, свет дора. хона ба девори лоӣ сохтагиай. хона 6x12ай. мактаб ҳаст. беморхона дора, масҷид дора, аптека ҳастай. ҳуҷҷатошам ҳамаш ҳастай. иншоаллоҳ ремонти хона мега 80 ёки 90% кардагиай. кредит дода намешавад дӯстон. фақат мақсад ба суми зинда ёки ами холи замин шам якчанд сотиқ шам фурӯхта мешавад. нашоти ин масъала ҳам занг бизанед дӯстон. мегзарем ба дуюмин эълони ирӯза. замини фурӯшӣ роӣ кардан ки падвалш тайёрай мега дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Бакавулина. 8 сотиқ замин масоҳат. нарх 250,000 сомонӣ. нигоҳ кунед бачаҳо азиз. 8 сотиқ замин, ноҳияи Варзоб дай, деҳаи Бакавулина. рақамҳои дастӣ WhatsApp-шон ҳар ҷо гузоштагием, занг занен. хоб ҷош лаби канал болои гес ҷамоати айни ноҳияи Варзоб. як падвали 7x4 дора мега. заминаш 8 сотиқай. об свет доимӣ ҳастай. мактаб масҷид 100 метраҳай. хулас дӯстон маълумоти пираша акада занг бизанем, биген аз канали Хонатеҷе номероро гирифтем. ҳамин ака худаш хид мекунад. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки дар шаҳри Душанбе назди ҳавлигӣ. шумо фақат тамошо кунен, адресҳоро гӯш кунен дӯстон. маҳаллаи Калелин, шаҳри Душанбе. 3 дар хона, масоҳати 2.7 сотиқ замин дӯстон азиз. нархша мега 710,000 сомонӣ мегем. адресҳоро гӯш кунен. хона бо хишти пухта сохта шудагӣ. 3 комната, кухни, ҳамом, ҳоҷатхона дар дохили хона. боз дар берунам ҳоҷатхона дора мега. хона дар рӯбарӯи ресторани Райҳона. аз роҳи калон то хонара 750 метр. маршруткаи 46 28 8 25 26 17 42 ба ҳамин тарафҳои шаҳр меравад. хоб хона бо ҳамаи чизош фурӯхта мешавад. хонаҳо бо мақсад поли гарм таъмин шудагӣ ҳастай. об свет доимӣ дора. дар наздикиш мактаб, магазин, аптека ҳастай. ҳамаи ҳуҷҷатҳои лозимаро хонамон дорад. нархи хона боша
710,000 سامانی. انا دوستان یک تا لایک مونین که همین یا لایک همونین به لایک امکان باشه تماشا نکنین، چون که همین یا لایک شما میتونه همین نواری ما را پهن کنن، دستگیری شما پیشروی سودای ما. میگذاریم با چهارمین خانه فروشی. خانه فروشی است که در شهر دوشنبه در گیپرزن 380,000 سامانی، دو خانه مساحتی 48 ساتیخ 48 متر کوادراتی. خب رقم های دستی یا که واتساپ شما گذاشتیم زنگ زنین: نوبهار ده کنچکه 2 19 56 54 45 و غیره. مکتب صدیق مغازه ها خلاص بازار دهقان، همه چی در نزدیکیش. دومی 10 اتاژه خانه باشه در 5 اتاژ، 2 حجرگی 48 کوادرات متر. خانه دو خانگه کدگی پیرگرود که داره. معلوماتی پر رقمای 1313 دستی ایلی واتساپ 78 و 51 ده بازی زنگ بزنین بگیرین. نوار معقول شد یا نه؟ خانه ها چه خیلی ارزان قیمت، حتما همین کامنتر شپا کنین ده. میگذاریم با پنجمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که در شهر دوشنبه پاورات لنینگراد، دو خانگه 45 متر کوادراتی، دومی 6 اتاژه خانه باشد در 4 اتاژ، نرخ باشد 295,000 سامانی. در 295,000 سامان همین خانه را میتونین خریداری بکنین دوستان عزیز. نگاه کنین چه خیلی دامی توزه. رقم های دستی واتساپ موندگیم روی اکران ده. خانه پدبای سر راه نزدی مد کالج صدیق مکتب ایلی کانالیزاسیون شهری هم داره بگه. آب و سویت هم داره. ریمونتا چه خیلی میبینین همین حالت قرار داره. سودا میشوه 295,000 سامانی. معلوماتی پر زنگ بزنین. خانه، زمین، ماشین، کوارتیر چیزی باشه در واتساپ روی کنین. در اول در آخری نوار موندگیم نمرمونه روی کنین، رکلام ایگرینش میکنیم. میگذاریم با ششمین BMW فروشی. BMW هم روی کدن نگاه کنین. BMW 46 ناحیه نوروباد، نرخ 40,000 سومان، سالی برادرش 99، ابیامش 22، کاروبکا مکانیکا، تولکا بنزینی خالی. رقم های واتساپ شم موندیم. بالونو 50%، کراسکش هم بد نیست، سوزشوریش بنزین، عموما گاز دیدگی نیست. خدوای 90%، ناحیه نوروباد در قرار داره. دهه آبی سرخای آبی لوردای همه خیلی کروچی داکمنت نداره میگه. کنکریت نو خریدارو زنگ زنین معامله سود میشوام. میگذاریم به هفتمین خانه فروشی. خانه فروشی است که در ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه، دارای 2 حجره، مساحتی 5 ساتیخ زمین، نرخ 150,000 سامانی. این تریتوری میگه که نرخ نوا گرین قیمتای پروس از سوم در کره با هم خطیر باید ما سراش نچکا کنم سوداش کنم. بعد از تاکسی های خوجند پیش از کولی دوشنبه محله بکولی نو از راه کلان 1 کیلومتر تا درونی خانه هسته. راه اسفالت، راهش اسفالت. مقصد محله اهالی نشینی، مکتب، آب، سویت داره. فوراً سودا میشوه. معلومات پر زنگ زنین. میگذاریم به هشتمین خانه فروشی. خانه سیقامتی رنواتی را تماشا کنین. خب ناحیه ورزاب دای شما دا اعلان میکنیم. با دقیقه گوش نکن. میریم طرف خانه ها را رفته خودمونم نوار میکنیم دوستان. ویدیو نواری فسانش میکنیم. در یوتیوب، تیک تاک، اینستاگرام رکلامش میکنیم. خلاص در تمام سایت ها نوار پهن میکنیم. حرکت میکنیم که بزودی فروخته بتیم. خانه فروشی است که دارای 2 اتاژه، ناحیه ورزاب، جماعت چورباغ، 10 ساتیخ زمین مساحت، 2 در خانه. خب آبشی خانه میگه 320 متر کوادراتی ای. نرخش 760,000 سومان. رقم های دستی واتساپ گذاشتیم زنگ زنین. 2 اتاژ در درونش میگه 2 خانه چور و چور کدگه. آبشی خانه 28 از پیشی ترمینال خوجند 1 کیلومتر
дар наздикиш 2 та мактаб, 2 та садик аст. баня ва ҳоҷатхона ҷудо ҷудо. ҷойи беҳтаринай барои сиклатам беҳтарин местаҳай мега. ҷойи ободай хулас. алишам мешава ба мошин или квартира қабул мекунем. маълумоти пурра рақамҳои дастӣ 4 WhatsApp 296 ахиршай. ҳозир занг бизанен бренда бихаренаш бачаи азиз. хоб масъалаи лайкода бием. ҳами ҳар як наворда мегем ки ин лайкҳое ки шумо мемонед дӯстон, ин навораи моро чикор мекунад, паҳн мекунад. хоб ҳамо телефонҳои шумо дар чӣ хел ки видеоҳои мо мебироя дар дигаро ҳам биромадан мегирад. иншоалло ҳамин дастгирии шумо боша, агар пешравии мо мешава, ҳамин хонаҳо худо хоҳад савдо карда мешава. ҳамин шахсиятҳое ки мо дар хона рӯй мекунанд, иншоалло ино ба медан ки аввалаш худованд, баъд мо сабаб мешем хонаҳоро савдо карда метавонем дӯстон. навор маъқул шида боша, ҳамун комментарро нависен ки навор маъқул шид. маъқул нашида боша, нависен ки нашид. лайк намонен. фақат ҳамин палаҷанро нигоҳ карда хулас кор кунен мардуми ютуб. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 12 сотих масоҳат ва 2 дархона. нархша мега 20 000 сум мегем. 20 000 сомонӣ. ноҳияи лахш, деҳаи чоршул, ҷамоати муқсу 20 000 сум. духона 12 сотих масоҳат. об 40 метр дуртар мега. калодесай и светам дора. хонаи ма документ ягон намуд надорад, чунки ҳамин деҳае ки мо зиндагӣ менем ягонташ документ надорад, даже сертификатам надорад дӯстон. хулас дига ба михели гапо дӯстон, ина маъқул боша 20 намихели вариантҳои фурӯши қатӣ пешниҳодтон кардем. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ 2 хона дорои 61 метри квадратӣ, ленский район, рӯдакӣ, дар эрму назди МБТ. аз бозори Сафина 600 или 700 метр боло. назди хона мактаб, садик, балнеса ҳастае. хона сексия дар дуюм этаж қарор дорад. бо баъзе чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мега худаш 34 квадратай, бо балкон дигарош мешавад 61 метри квадратӣ. хоб документ тайёр. хоб маълумоти пурра занг занен. об соат қатӣ рӯзишта 5-6 соат мия. свет ҳастай, ҳуҷҷатҳо сатҳуизаҳай. фақат нафарое ки конкретни харидорен занг занен. 250 000 сомонӣ нархи хона. абачаи хонаро бинен, чӣ хел хонаи зур, ремонтҳошам бад нест, фасони замонавӣ кардагӣ. нафари дар кораи хонаро биравада бихара дӯстон. харидорои серьёзна занг занен аз номи канали Хонатеҷе. вақте ки дӯстони азиз хона рӯй мекунен, ҳамин хонаҳотона видеонавор кунен. ҳамин 4 минутай 5 минутай видеои фасон карда ранги ҳам яко рӯй кунен. ҳамин рафти наворда ҳамин тамоми шароитҳои хона бия, шароитҳои плюсаву минусаш, баъд ҳуҷҷатҳоро пурра карда нависонен. ҳамин савдо шидан мақсад як 50-60 или 70% аз ҳамин адресҳо зависид мекунад дӯстони азиз. баъзе хонаҳоро мисол мо да занг мезананд ки мо наворш мекунем, адресҳоро пурра наметиҳанд, мега мере мебинем ҳуҷҷат надора, хеле камбудай, ёки хона дар як кӯҳай, фақат дарунои хона видео кардагай. хулас ҳамин чотки видео куненда. мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, фабрика Истиқлол 2. хона дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 3 сотих замин, 230 000 сум нарх. бовар кунен шалпар мешем. 17 минутам гап задан осон нест.
کم کم زبان تو میخوره. دو تا رقم دستی، یک تا رقم واتساپ که آخری نمرش 4 تا 9 زنگ زنن. коробкаи холияи гирдаш забор гирифтагиаи тайёраи ҳамсояҳо обдоранд. мо набировардем пеши хонада метпунга аптека ҳастай алиши варианта мебинем. акаҷон мега кадуме ки мехара рақамҳои дута дастӣ якта ватсап гузоштем 230,000 сомонӣ. фабрика истиқлол 2 ноҳияи рудакӣ 3 сотиха 4 хонага 230,000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, маъқул боша занг бизанеда бирем бихаренаш. номерҳои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯш намегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед дӯстони азиз.